чорум рӯз ма ки мо дар Мадина ҳастем, дар мавқеъ қарор гирифтагем дар дохили бинои Масҷиди Набавӣ. дар рӯ барои мо сақфи Масҷиди Набавӣ аст ки як ба шакли бигем як ҳайратовар мешавад. Ҳамин сақф ҳеҷ бовар кардани нест. Ҳамин сақф кушода мешаванд, бо маҳкам мешаванд. мо имрӯз бигем Мадина плюси 9-10 градуса, як каме ҳаво хунуктара баъди бомдод, барои ҳамин оли накушодиянаш. дар вақтҳои гармӣ мепӯшонанд, дар вақте ки бо сардтара шавад ҳаминҷаро мепӯшонанд. як таҷрибаст ки ҳамин чӣ ба ҳамин ҳаҷм он пол мекушода мешавад. саҳни булош ҳамагӣ чанд стум бошад инҷа? шумора дошта бошанд ё не? болои сахти чӣ бироем? Болои биё мерем. Фақат барои хотири раҳ нишон додан ки ҳамин одамо бояд шикар гӯям. Бале, бале. Я бардорони азиз, аз даруни масҷид чӣ хел шумо бояд ба криша бирем, ба урусиш бигирем. Ана дуюм ва сеюм ошиёна ҷои намозхоне ки аст? Дар Мадинаи Мунаввара дар Масҷиди Набавӣ. Бале. Бале. Я дӯстони азиз, аз дар мебироем, машоалло. Аз боби рақами 7. Аз ӯ тараф ҳам вақте боби саҳни масҷид мо ҳамин аз дидам маълумот аз боби рақами 7 дохил мешавад берун. Аз берун. Аз боби рақами 7 дохил мешавад.